Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, якшанбе бозори Ишбексаттор наворо сар мекунем аз говҳои гӯсаладор. Говҳои гӯсаладор 22 000 нархаш муомила дорад. Саҳар бега 6-7 литр шир доштааст бародаро. Гӯсалаш буқача. Майли. Нарх навош 22 000 сомонӣ боз ҳам муомила дорад. Ана ҳамин гов. Мана чочош. Бозор қанча қилdi aka? 17 000 сомонӣ бозор кардааст бародарон. 17 000 сомонӣ. бародарон, яктаи лайк монда навора то охир тамошо кунед. Иншоалло ҳамаи намуди молора навор мекунем. Дина як бародари ёвонӣ дар ай Россия буқои сирхала и зоти овардаги бародаро. Канал дроим видеоша тамошо кунед. Касе харидори буқои Россия аста метавонед ки харидорӣ кунед бародаро. Агар ки мондаги боша. Касоне ки бехабар нестанд, аввалро хабардор кунем. Марамат. Бародаро, гови гӯсаладори калон. Гови шведи бародаро, гӯсалаш буқачае, пешта хове бародаро. Нарх навош 30 000 сомонӣ. Боз ҳам муомила дорад. Шириш бошад 10 литр боло будааст. Неки 10 литр, камушта 10 литр метия мега. 10 литр боло ай шириш. Ана гӯсалаш бародаро. Ана. Гӯсалаш хов. бозор ҳозирашта нарх накардааст бародаро. 30 000 сомонӣ муомила ҳаст. бародаро, гови гӯсаладори маҳаллӣ 18 000 сомонӣ. Анаи гӯсалаш. Гӯсалаш наре мода? Гӯсалаш. Мода, гӯсалаш мода будааст. Шириш чанд қа ака? Шириш чанд қа? 5 литр саҳар бега. Нарх навош 18 000 сомонӣ. Боз ҳам муомила дорад бародаро. Бозор чанд када боша бозор? 16 000 сомонӣ бозор кардааст бародаро. 16 000 сомонӣ. ҳозирашта додагӣ нест. бародаро, ина якта гови гӯсаладори бақва ёштарак 23 000 сомонӣ. гӯсалаш буқача будааст. гӯсалаш зур будааст. Мана буқачаш бародаро. 23 000 сомонӣ ай муомила дора. Саҳар бега 5-6 литр шир. Нав ҷӯшидана сар каде мега 2 рӯз пеш. Бозор чанд кад ака? Бозор чанд кад? 19 000. 19 000 сомонӣ бозор кардаем. Дуюм гӯсола. бародаро, ина якта ғуноҷини чорнапёстри буғуз ёфтем. Нав 5 моҳагида гузаштае бародаро. 5 моҳагида гузаштага якум шикам шая. Нархаш 18 000 сомонӣ муомила дора бародаро. Бозор бошад 15 000 сомон кардааст бародаро. Ай 15 000 камтар поёнам кадага, якта ду кас, ай 15 болотар, бисёр кас 15 кадага. Ғуноҷини чорнапёстри якум гӯсола. буғуз нав 5 моҳагида гузаштае бародаро. 7 овардаги будааст, ҳам якта мондае. бародаро, ина пеши буқои калони мошини омадагем, буқо барои бастан. Якташ 22, якташ 21. бозор бошад ҳар душа дар якҷоягӣ 40 000 сомонӣ нарх кардааст бародаро. ҳозирашта додагӣ нест. 40 000 сомонӣ ҳар душа дар якҷоягӣ. буқои калони барои бастан. Мана бародаро. буқои нимтайёр. бародаро, пеши буқо барои бастан омадагем 15 000 сомонӣ. буқаи зард шохдор. пародои маҳаллии хадмо. 12 000 сомон бозор кардааст бародарон.
12,000 сомонӣ. صاحبش نماجان نمیر 17 سوم بود مخدو یکی ما سعودو 12 تا озирашта додагӣ нест. Анаи кала бинем бародаро, кали маҳаллия неки ҳами кали маҳаллии сиёҳ буқои сиёҳа кал кune ранги ангус мешуда. Исмиш маълум аст ки неки ангус нест. Ҳами сарша нигоҳ мекуне ранги ангус мешуда. Фақат сиёҳош. Неки чени ангус ғавси хушрӯ нест. Бориктар мешуда. Ангуси маҳаллияи. ина бародаро яктаи дига буқа барои бастан. Ай бародаш хушрӯ 4 кунҷак 14,000 сомонӣ будааст нархаш, муомила дора бародаро. То 13,000 сомонира бозор кард мегӯяд. То 13 айбай поёнтарам кадаги ай бародаро. Я буқаи зури бақват савдо шудагай 15,000 сомонӣ чамоа боша. Тақрибан 8 моҳа 15,000 сомон савдо шудагай бародаро. Буқанеки беҳад мошни. Фикротона нависем 15 арзанда аст ё не? Яки маълум аст ки оли диёшай гусалачай. Ҳашмоа буқача бародаро 15,000 сомон. О бародаро ина қушхорои калон ёфтем. Қушхоро хобиҷа шишакшам ҳаст, барашам ҳаст. Хоб якта дутаи упарада чорёшам ҳаст бародаро. Ина калонош инаи 8,000, ина ино 7,000 бародаро. Ина ино 6,5-6,000 муомила дорад. Мана ино 6,000. Ина бародаро. Бинем. Фруктеста бародаро ҳаминора 6-6,5 амроҳош рафт мега. Инош майдааш 4-4,5 рафта. Ина 7,000, 5,000, 5,500 рафт мега бародаро. Не беҳад сортавой будааст. Қушхоро беҳад сортавой. Ҳозир барорам навор мекунем бародаро. Барро чиқалки камтара имрӯз. Бародаро ина барра қушхорои калон ядта модашам ҳаст байништа. Анаи 3200, анаи сетам 3200. Муомила дора. Хоб яташ мода будам инҷа. Хоб 3200, 300, 3000, 2700 там хел бародаро. Нархи савдошудагиш бародаро. Хоб ай нархи гуфтагиш 300 сум 250 сум кам савдо мешавад ҳамин бародаро. Ай нархи гуфтагиш намисол 3200 сума 2900, 2950 ё ин ки 3000. Ман ҳамин атроф савдо мешавад бародаро. Моли майда ай нархи гуфтагиш 250-300 сум кам савдо мешавад. Бародаро ина барои ёштар ёфтем. Ино чанд моҳанд? Кенҷа. Ҳаста 3 моҳа, 4 моҳа? Баҳорӣ барои кенҷагӣ. Чанди гуфтӣ? 2000? 2000, 1900 шам ҳастан? Нар мода аралаш бародаро. Нархошам ҳар хел. Ҳамира якас ҳамаша дар якҷоягӣ 1600 кадагиай надодааст. 1700 бута гуфтааст. Ин нархи якҷоя. Якта дута боша бо дига нарх бародаро. Нар мода аралаш мана. Барои кенҷагӣ. бародаро иҷа савдо шуд барраҳо ва совлуқҳо савдо шудагия. Совлуқ яъни мода гӯсфанд бародаро. Гӯсфандҳои мода 4 та совлуқ будааст, дигарош ҳамаш барра. Совлуқҳо 2500 савдо шудагиай канали Маъмур Азия. Хоб барро бошад 1800 ҳам барро 1800. Нар мода аралаша ё қушқора ҳамаш? Ҳамаш қушқор.
Ина бародаро. Котара савдои нақс шудаги бародаро 1800 боша нормально. Аку ҳама гап дар саломатиаш соз боша беҳтарин нарх хай. Бародаро навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Касе навора то охирша то ҳаминҷаро тамошо кард. Дар комментарий рақами 15 бинависен чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. Лайкҳоро ҳатман бизанед. Касоне ки обуна шудаги нестанд ба канал обуна шавем бародаро. Саломат бошед.